ассалому алейкум мардуми шарифу Риксон, умедворам хуб ҳастед. муроҷиати ман ба он шаҳрвандоне ки гӯё аз ширкати Қори Фаррух зарар диданд. мо мардуми шарифу Риксон талаб мекунем ки шумо ба ном ҷабрдидо хати Қори Фаррух дар эфир бибироед суҳбат кунед. ҳамаш маълум мешавад кияй ҳақ, кияй ноҳақ. изо намекашед дар хонаи худо биромада ита машини гуфтеси. шумо фикри миллата намекунед дар байни дигар миллат шумо ба ном ҳоҷиё номи тоҷика пас дадесен. ба ном блогеро як фикр кунед. вақте ки ҷабрдидо мебуранд мегӯянд ки Қори Фаррух хати мо гап намезанад ба телефон. вақте ки ман Қори Фаррух занг мезанам, мегӯям ман розӣ ҳастам Исоқов Фаюб, эфир да биёем гап занем. чӣ кора намекунед шумо ба ном блогеро? барои просмотр, барои лайк шумо аввал як бора комментариётро бихонед, номи тоҷика шумо пас дадесен. фоҳишҳои ютуби хоҳиштон мекунам. басай миллата пас задан дар байни дигар миллатҳо. ман тарафдори ягон шахсият нестам. ман тарафдори ҳақ ҳастам. дар иҷа главни медонед ки аст? собиқ ширкати Мадинатур 95% шикаст хӯрдагӣ аст. пул мета буромада зидди Қори Фаррух. шумо ҷабрдидо доказат кунед ки Қори Фаррух фаҳмтон кардаги ширкати шаранги ширкати собиқ Мадинатур шикаст мехӯрад. иҷада гапгапае ки иҷадан ёрдам кесаи ширкати Замзам зидди Қори Фаррух бисёр саволҳо ҳаста. имрӯз Мадинатур гуфтесае ки мара чақа нашен, ман 10-15 нафар ҷабрдида имина барои ширкати Замзам. мо тайёр ҳастем ҷабрдидо. дар коша як ҳафтада 10 бор эфир мезгаронам. Қори розӣ аст. Қори Фаррух розӣ аст ки дар эфир қаттон гап занам. хоҳиштон мекунам. мана доказат кунед ки Қори Фаррух фаҳмтон кардаги бо такрор мекунам ширкаташ ранги ширкати собиқ Мадинатур шикаст мехӯрад. якҷон ташаккур ҳамватанони азиз.